салом طالبانی азиз, ба шумо Ғафуров Алиакбар ҳастам. мавзӯи имрӯзаи мо давоми дуюм қисмати физика. дуюми қисмати физика ба ҳисоб мерафт молекула ва термодинамика. мо молекуларо ба анҷом расондаем. имрӯз мехонем термодинамикаро. Термодинамика. аввал биёед маънои термодинамикаро омӯзем. Термодинамика илме ки ҳаракати ҳароратии молекуларо меомӯзад. чиро меомӯзад? ҳаракати ҳароратии молекула. аз ду калимаи юнонӣ гирифта шудааст. аз калимаи терми ва аз калимаи динамис, ки маънои калимаи терми ҳарорат ва калимаи динамис ҳаракат мебошад. яъне ки ҳаракати динамика, ҳаракати термоҳароратии чи молекула. термодинамика чиро меомӯхтааст? ҳаракати ҳароратии молекуларо. ва термодинамика гуфтем ки ҳангоме ки мо ба молекуларо ҳарораташро зиёд мекунем, ҳаракати он зиёдтар мешавад. инро мо аз диффузия хонда бо шумо омӯхтаем. дар давом якумин чизе ки дар термодинамика пайдо мешавад, ин ном дорад энергияи дохилӣ. Энергияи дохилӣ чист? Энергияи дохилӣ ин суммаи энергияи кинетикӣ ва энергияи потенсиалии молекуласт. чаро ман сумма нанавистаму энергияи потенсиалӣ нанавистаму энергияи ҳамтаъсироти молекула навистам? чунки мо медонистем ки энергияи ҳамтаъсирот гуфта кадом энергияро дар назар доштем? Энергияи потенсиалиро. яъне ки суммаи энергияи потенсиалӣ ва энергияи кинетикии чи молекула. формула. энергияи дохилӣ ишора мешавад ба ю. ин суммаи энергияи кинетикӣ ва энергияи потенсиалӣ чӣ ба ҳисоб меравад? Молекула. дар давом аммо як мушкиле аст. мушкиле дар ин аст ки мо дорем газҳо ду намуд, газҳои реалӣ ва газҳои идеалӣ. гуфтем ки газҳои реалӣ ва газҳои идеалӣ як фарқият доштанд. яке аз онҳо энергияи потенсиалӣ надошт, яъне энергияи ҳамтаъсирот надошт. кадоме аз онҳо? газҳои идеалӣ. яъне ки газҳои идеалӣ реаксия намекарданд, аз сабаби реаксия накарданашон онҳо энергияи потенсиалӣ, яъне ки энергияи ҳамтаъсирот надоштанд. ва мо хулоса кардем ки газҳои идеалӣ энергияи дохилияшон вобастагӣ дорад танҳо аз энергияи кинетикӣ. чаро энергияи потенсиалӣ надоранд? чунки онҳо ҳам таъсирот надоранд, яъне реаксия намераванд. аз сабаби реаксия нарафтан энергияи потенсиалӣ надоранд ва аз сабаби энергияи потенсиалӣ надоштан энергияи дохилии онҳо танҳо ба энергияи кинетикӣ баробар хоҳад шуд. газҳои реалӣ бошад, энергияи дохилияшон ҳам энергияи кинетикӣ дорад, ҳам энергияи чи потенсиалӣ. чунки ҳар як газ ҳаракат мекунад. агар ҳаракат кунад энергияи кинетикӣ дорад ва газҳои реалӣ ғайр аз он ки ҳаракат мекунанд онҳо боз реаксия мекунанд ва агар реаксия кунанд энергияи потенсиалӣ доранд. яъне суммаи энергияи кинетикӣ ва энергияи потенсиалӣ ҳосил мекунад энергияи дохилии молекуларо. дар давом мо дорем энергияи дохилӣ. мо гуфтем ки энергияи дохилӣ ин суммаи энергияи кинетикӣ ва энергияи потенсиалӣ аст. ва боз мехонем ҳозир ки энергияи дохилиро чӣ тавр метавонем тағйир диҳем. чӣ тавр энергияи дохилиро метавонем тағйир диҳем? энергияи дохилӣ бо ду роҳ метавонад тағйир ёбад. якум ин кор иҷро кунӣ, дуюм ин нақли гармӣ. яъне бо иҷрои кор ва нақли гармӣ. иҷрои кор чист? вақте ки ҳамин энергияи мо барои кор кардан сарф мешавад, энергияи дохилии мо аст. энергияи дохилии мо барои кор кардан сарф шавад, инро меноманд чи роҳи тағйири ёфтани энергияи дохилӣ ба воситаи кор иҷро кунӣ. дуюм гуфтем ки нақли гармӣ. нақли гармӣ агар ҳамчун гармигузаронӣ сарф шавад, яъне ҳамчун гармӣ аз мо хориҷ шавад, инро мегӯянд нақли гармӣ. нақли гармӣ дар навбати худ се хел мешавад. кадом хелҳо? нақли гармӣ се намуд. мешавад гармигузаронӣ, мешавад конвексия, мешавад афканишот. яъне ки се намуд мо метавонем гармиро аз як ҷисм ба ҷисми дигар диҳем ё гармии худро ба берун диҳем. чанд намуд? се намуд. гармигузаронӣ, конвексия, афканишот. акнун биёед дар алоҳидагии ҳар яктаи инро омӯзем. сар мекунем аз гармигузаронӣ. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описания гузошта шудааст.